Братан, масло купил, да? Да. Сколько жрет? Сколько жрет? 2,5 объем. Э, 2,5? Да. по городу расход сколько? Какой? Ну, я в город редко выезжаю, вот сейчас только выехал. Знаешь, это Тимирязево, это Автомское. А? Ничего страшного, мне все равно. Ну, удачи! Ой, автобус там. دینداری بانو لیلی رنو واسه بود میرالی محمد علی قهرمان مهنت سوسیالیستی بود میرالی محمد علی اگرانوم اقتصادی استر و جهان بود میرالی محمد علی دفتر سویت علی تاجیکستان و سویت علی استر بود میرالی محمد علی اعضای برویستاسی اوبکن و سکپ کسوستان بود میرالی محمد علی اعضای پلنمی سپیکتو اعضای پلنمی کپ اس اس بود میرالی محمد علی اعضای برویستاسی کپ اس اس بود میرالی محمد علی و چطور میگوی محمد علی چی بود؟ салом бародарони азиз, ман ҳастам ТВ Екатеринбург. Акнун номи канали мо на танҳо самбои ТВ Екатеринбург, балки ТВ Екатеринбург мешавад. Касоне ки чӣ муроҷиате доранд, чӣ хоҳише доранд ки дар сайтҳои интернети YouTube, Одноклассник, Контакт, Facebook видеоҳои шумо, хабарҳои шумо, пешниҳодҳои шумо бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Ҳар як пешниҳоди шуморо мо ба дил дида мебардорем. Марҳамат бародарони азиз, шумо муроҷиат кунед. Ҳар як он чизе бошад, хоҳе ки шумо мошин фурӯхтанед ё хоҳе хона фурӯхтанед, хоҳе ки шумо касеро ҷустуҷӯ доред, ё ки шумо чизеро мехоҳед ки ба касе тӯҳфа кунед ва мехоҳед ки як сухан баҳри дӯсти худ гӯед, ё ки мехоҳед ки видеоҳое ки шумо талант доред ва мехоҳед ки дар сайтҳои интернетӣ ҳама тамошо кунад, марҳамат муроҷиат кунед. танҳо муроҷиат кунед ки ба канали Самбой ТВ Екатеринбург, не танҳо ба канали ТВ Екатеринбург. Сайти интернети мо сайти YouTube аст ки номаш Самбой ТВ Екатеринбург буд, ТВ Екатеринбург шуд. Яъне хеле кӯтоҳ ва осонтар шуд барои шумо. Бародарони азиз, ТВ Екатеринбург дар хизмати шумо аст, марҳамат муроҷиат кунед. дар охири гуфтаниам бародарони азиз ки қисми дуюми киноро интизор шавед. Мо кӯшиш ва ғайрат дорем ки вақти муайян ёфта ин киноро ба навор гирем ва пешкаши шумо кунем. дар канали мо гузошта мешавад ҳар он чизе ки мо пеш аз кино ба навор мегирем. Чӣ хел мо киноро ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. шумо дар канали мо метавонед ки тамошо кунед ки кино чӣ хел ба навор гирифта мешавад ва дар канали Садои умед шумо метавонед киноро ба пуррагӣ тамошо кунед. ва гуфтаниам бародарони азиз, 1-2-3 силкае ки ман дар поёни канал мемонам, дӯстон аст ва бонувон аст. бародароне ҳастанд ки хоҳиш мекунанд ки силкаи канали маро дар поён гузоред, то ки дигарро подписатсия кунанд. Саломат бошед бародарони азиз, хуш омадед ба канали ман. Навори беҳтаринро акнун тамошо кунед. То боздид.